инак чун ҳамешагӣ мо ҳамроҳи дӯстдорони сайёҳатҳои кӯҳӣ аз душанбеи гулпӯшу гулзор роҳ пеш гирифтем ҷониби яке аз кӯҳҳои наздиктарин ба пойтахт, кӯҳи Гузхор. ҳарчанд ин ҷо ҳаво гарму баҳорист, аммо он ҷое ки мо имрӯз меравем ҳанӯз ҳам дар оғӯши барф аст. мо имрӯз аз шаҳр берун мебароем, то ки шаҳрро аз қуллаи кӯҳи Гузхор тамошо кунем. шояд боваратон наояд, аммо имрӯз мо то ба ҳадде баланд мебароем ки душанбе ба назарамон хеле бузург менамуда, дар як нигоҳ бо тамоми паҳноварӣ ва гӯшаю канораш ба чашм меғунҷад. нақлиёти мо аз шаҳри Душанбе баромада ба ҳудуди ноҳияи Варзоб, аниқтараш ба ҷамоати деҳоти Чорбоғ ворид гардида, тавассути роҳҳои печдарпечи деҳаҳои гирду атроф ба тарафи кӯҳи Гузхор роҳ мепаймуд. ҳамин тавр мо ниҳоят пас аз тай кардани қариб 25 километр роҳ аз шаҳри Душанбе ба деҳаи охирини ҷамоати деҳоти Чорбоғи ноҳияи Варзоб, деҳаи хушманзараи Фон расидем. аҳли Хатсайр лавозимоти худро дохили ҷуздон намуда аз роҳбалад об ва асодастҳои сайёҳӣ гирифтем. роҳбалади Хатсайр Ҷаъфар аҳли гурӯҳро бо мавзеи ҷойгиршавии кӯҳ шинос намуда, дар бораи чӣ гуна ҷараён гирифтани Хатсайр бо забонҳои русиву англисӣ маълумот дод. Сегодня поднимаемся на пик Гузхор. Высота пика 2525 метров. Это на этом пике расположены радиопередающие станции, антенны, ретранслятор, который передает телевизионный сигнал с центра на север. Благодаря этому наш север могут смотреть центральное телевидение. Сейчас мы находимся на высоте 1410 метров и будем подниматься до высоты 2510. бинобар сабаби оне ки хатсайри имрӯзаи кӯҳнавардии мо аз рӯи дараҷаҳои душворӣ аз 10-7 дараҷаро ташкил медиҳад, иштирокдоронро бо гарм кардани бадан ва омодагии ҷисмонӣ даъват намуд. ҳамин тавр қисмати пиёдагардии хатсайри имрӯзаи кӯҳнавардии мо аз деҳаи Фон оғоз ёфт. дар хатсайри имрӯза моро 6 нафар сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат ҳамроҳӣ мекунанд. тавре маълум мешавад, ин роҳ то ба болои кӯҳи Гузхор бо масофаи 8 километр идома меёбад, зеро дар болои ин кӯҳ муҳимтарин истгоҳи пахшкунандаи мавҷи телевизиону радио ва алоқаҳои мобилии ҷумҳуриявист. ҳамчунин барои интиқоли барқ ба истгоҳ то ба болои кӯҳ симчӯбҳои оҳанини бузург насб гардидааст. аллакай пас аз гардиши аввалини роҳи то қулла мебурда, шаҳри Душанбе ба назар намоён шуд ва маҳз аз ҳамин ҷо расмгирии иштирокдорон низ оғоз ёфт. ҳоло ки ҳанӯз субҳ ҳаст, метавон аҷоиб лаҳзаҳоро наворбардорӣ кард. ҳар қадаре ки пеш мерафтем, ҳамон қадар нишеби зиёдтар ва ҳамон қадар ҳаво салқинтар мешуд. барои роҳамонро каме кӯтоҳ кардан, мо роҳро миёнабур карда аз миёни ин кӯҳпораҳои сангин гузаштем ва бале, танҳо аз ҳамин ҷо мондагии худро ҳис кардем ва зуд минбаъд аз роҳбалад дар бораи роҳи боқимонда пурсон мешудем. бинандагони азиз, айни ҳол мо то ба ин ҷо расидем ва айни ҳол баландие ки мо қарор дорем бештар аз 1700 метрро ташкил медиҳад ва боз тавре ки роҳбалад ба мо гуфтанд 800 метр дигар роҳ рафтан лозим меояд. то ба ин ҷо расидан вакай аҳли гурӯҳ хеле ҳам монда шуданд, лекин умедвор ҳастем ки мо ин қулларо ҳатман ки фатҳ мекунем ва ҳамеша ба пеш. аз ҳудуди 2000 метр аз сатҳи баҳр баланд шудан дар ҳавои офтобӣ таъсираш аллакай ба организми инсон мерасад. аввалан дар ин баландӣ нурҳои офтоб тезтар шуда пӯсти урёнро зуд месӯзонад. ба ғайр аз ин, фишори ҳаво дар ин гуна баландиҳо нисбатан боло рафта сардардиро ба вуҷуд меорад. аммо барои нафарони нисбатан таҷрибадор ин фишор хеле дертар таъсир мекунад. табиати баҳор воқеан ҳам дилфиребкунанда аст, бахусус дар водӣ ва кӯҳҳо низ. аз боло пеши назаратон майдонҳои васеи сабзпӯш,
ё деҳаҳои зиёду шаҳри азим ки ҳамоно қисман дарахтони сабз намоёнанд хеле назаррабо ҷилва медиҳанд. аз аҷоиботи дигари кӯҳҳо ин сангҳои гуногуншаклу гуногунандоза аст. гӯё табиат онҳоро бо як меъмории нотакрор офарида бошад. ин буд ки ҳар гоҳи каме баландтар баромадан ва манзара дигар шудан сайёҳон бо майли беандоза расмҳо мегирифтанд. мо ин ҷо дубора ба роҳи асосӣ баромадем ва ҳамин тавр инак оҳиста оҳиста гурӯҳ як ба поён ба роҳи аллакай тай шуда ва як ба боло ба роҳи ҳанӯз тай нашуда нигоҳ карда пеш мерафт. раҳора ҳамроҳон инак бо дарки тӯлонӣ будани роҳ нақлу суҳбат карда бо ҳам хубтар шинос мешуданд. Наше любопытство на Памире занесло нас в поселок Башгумбез. Мы едем по дороге, увидели огромный такой купол. Мы удивились, что за космический объект такой. И у нас было время, решили, сначала думали ехать, не ехать, время потеряем, потом поздно будет ехать до Мургаба. И решили заехать. И мы заехали поселок, там жили люди, вообще ни одного дерева нету, одноэтажные здания. И мы там остались, нам там очень понравилось, там гостевой дом, заночевали. пас аз ба баландии зиёда аз 2100 метр аз сатҳи баҳр баромадан аллакай сари ҳар як гардиш тӯдаҳои барфи ҳанӯз обношударо медидем. дар аввал камтар ва минбаъд бо мурури зиёд боло рафтан ин тӯдаҳои барф ҳам бештар мешуд. роҳ ҳам ки аз обшавии барфҳо нам валой шуда буд роҳгардии моро каме душвортар менамуд. бинобар ин дар баъзе ҷойҳое ки роҳ пурра барфпӯш буд аз болои барф мегузаштем. мудом бинобар он ки роҳамон нисбатан душвор буд каме истода нафас рост мекардем, расмҳо мегирифтем ва ҳаракати худро ба болотари кӯҳ идома медодем. яке аз ҳамроҳонамон ки аллакай ба туфайли иштирок дар хатсайрҳои гузашта бо ҳам хуб ошноӣ дорем, боз ҳам ин навбат мафтуни зебоиҳои кишвари офтобрӯяи мо гардид. ба ин баландӣ баромада боз як бори дигар боварӣ ҳосил кардам ки тоҷикистон воқеан ҳам сарзамини беиштосост. тавре гуфтем баробари боло рафтан барфҳои атроф таъсири офтоби болои сар ки мо ба он наздиктар мешудем ва ҳамзамон шамоли кӯҳ низ зиёдтар мегардид. ҳангоми ҳаракат бошад ҷисм зиёдтар гарм мешавад ва аз оне ки пойафзолҳои мо баҳорӣ буданду болои барф роҳ мегаштем тар шуданд, аммо тавре ҳамроҳамон сулҳия иброз дошт дар ҳавои гарм пойҳои таршуда форам будааст. Мои ноги мокрые, но приятно идти. ин ҷо назарамон ба ин гулҳои зебои зарди баҳорӣ расид ки назди тӯдаи барф шукуфтаанд. тавре роҳбалад ба мо гуфт ин ҷо инчунин баъзе намуди хазандаҳо низ вомехӯранд. табиати кӯҳи гузхор воқеан ҳам аз лиҳози наботот хеле бой аст. дарахтони гуногун, арчаҳои ҳамеша сабз ва сабзаю гулҳои руста ҷолибияти манзараҳоро боз ҳам зиёда мегардонд. ҳамроҳамон тахмина ки дӯстдори сайру сайёҳат аст. аз оне ки мо ба қуллаи кӯҳ наздиктар мешудем ба сурдхонӣ даромад. عاشق شدم مشکل بوده است ای عزیزم اوه عزیزم این دل کی تپش دارد تنها برای تو.
ҳамин тавр хатсайри мо ниҳоят пас аз тай кардани бештар аз 6 километр роҳҳои ноҳамвору нишеб ва печдарпечи кӯҳӣ ба қуллаи Гузхор расид. Якчанд нафар аз ҳамроҳонамон аллакай аз мо пештар ба ин ҷо расиданд ва акнун бо ҳузур шаҳри Душанберо аз баландӣ тамошо мекарданд. аз чеҳраҳои ҳамагон маълум мешуд ки аз фатҳи қулла хеле фараҳманд шуданд ва худро инак қаҳрамон меҳисобанд, зеро барои баъзеҳо дар баландии зиёда аз 2500 метр аз сатҳи баҳр будан рекорди ҳаётист. Соати 9:20 хатсайраморо аз назди деҳаи Фон сар кардем. Ҷамоати деҳоти Чорбоғ, ноҳияи Варзоб, масофаи 5.5 километр гаштем. аз баландии 1400 метр то баландии 2510 метр баромадем. дар баландии ҳозира барф ҳоло об нашудааст то ҳол. имрӯз ҳаво форам аст, офтоб аст, гарм ва оҳиста оҳиста ин барфам об мешавад. баъди як моҳ инҷа барф намемонад, ҳама ҷо сабз мешавад. манзараи хеле зебо аст. аз ин баландии мо Душанберо мебинем. дирӯз бо як ҳамкорам дар боғи Истиқлол мо будем. ба бурҷи Истиқлол баромадем. ба ҳамон баландӣ тамошогоҳ дорад. ба аз дурбин аз онҷа истода ман ин тарафро нигоҳ кардаму рости гап ваҳм зер кард ки мо пагоҳ инҷа чӣ хел мебароем. барфа дидаму тарсидам. лекин офарин ба ҳама аҳли гурӯҳ, ҳама каса олиҷаноб баромадем. ана камтар ҳозир инҷа истироҳат мекунем, баъд ба Душанбе бармегардем. марина ва виктория аллакай чанд муддати дар тоҷикистон буданд, таъссуроти хубе аз ҳаёти тоҷикон, фарҳанг ва табиати нотакрори кишвари мо бардоштанд. У меня, наверное, был оптимизм до момента, пока я не полезла по камням. Это был самый эпичный момент. Вот. Поэтому снег тут на вершине, это было уже не так страшно, как, наверное, перелазить. У тебя как перелазение? Через что? Через снег? Нет, по горам, когда лазить. Не, по горам мне, в принципе, да, у нас экстремальный был поход по другой версии, поэтому ничего, нормально. На самом деле прикольно, но с учетом того, сколько сил затрачено, это того стоит, но еще раз я бы сюда не поднялась. Так что... Ну да, галочка поставлена. Нет, может быть, спустя время когда-нибудь, да, но пока об этом не хочется думать. Очень позитивно, хорошо. духтарон ин ҷо монданд ва мо бачаҳо каме дуртар рафта тамошогоҳи боз ҳам хубтаре болои сангҳо дарёфтем. тамошои шаҳре ки ба назаратон бузург менамояду доимо дохилаш аз пайи коре дар такопует аз ин баландӣ хеле кӯчак ба назар мерасад. корҳои то ба ҳол кардаатон нест. шумо аз ин ҷо истода эҳсос мекунед ки инак хеле бузургу тавонмандед, нерӯ мегиред. аз ин пас фаъолияти боз ҳам беҳтаре дошта метавонед, зеро акнун бовариятон ба худ афзудааст. зиндагиятон тавлиди нав меёбад, кунун бо рангу ҷилои дигар. биёнагони азиз, воқеан ҳам аз ин ҷо шаҳри Душанбе бо тамоми шаҳомати худ назди чашмонамон падидор мегардад ва аз тамошояш ҳар як нафар бинанда ҳаловат мебарад. ин ҷо бошад хатсайри мо ба нуқтаи ниҳоии худ мерасад ва мо як каме ин ҷо истироҳат мекунем ва пас он бармегардем боз ба он ҷо. ҳамроҳи дигарамон суруш ки бо ӯ низ аз хатсайрҳои гузашта ошноӣ дорем, ин маротиба хеле пурэҳсос дар бораи таассуроташ ҳарф мезад. Вот сегодня мы поднялись на Гузхор, хотя километров было не очень, 6 километров это для меня нормально, но с резким набором высоты немного
участники группы устали. Эмоции прям вау. Прямо отсюда видно весь город. Душанбе полностью видно. Вид прям очень красивый. пас аз каме истироҳат намудану дар табиати барфпӯши кӯҳҳои атроф ва намои душанбешаҳр аз баландии зиёда аз 2500 метр расмҳои зиёди хотиравӣ гирифтан, роҳбалад ба мо вақти муайяншудаи бозгаштро эълон дошт ва мо ба роҳ баромадем. ҳамин тавр аҳли хатсайр бо роҳи омадаи худ бозгаштем. умедворем ки аз тамошои рафти хатсайри навбатии кӯҳнавардии мо баҳри фатҳи қуллаи гузхори ноҳияи Варзоб ҳамроҳи сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат таъссуроти рангин ва хотирмон бардоштед. пайгири нашрҳои навбатии барномаи кӯҳнавардӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед. ҳамеша дӯстдори сайёҳат ва варзиш бошед.